ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми хонахар, мардуми заминхар, квартирахар, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен? имрӯз 20 феврали соли 2025 12 дона хона навор кардем баҳри шумо то охир тамошо кунед. Барои реклама ҳатман мода муроҷиат кунед. агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон молу маҳсул бошед, дар WhatsApp сурати маълумоташа рӯй кунед. мо навори баъдан реклама карда фурӯшда мегузорем. ирӯза наворда ҳастай аз Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Файзобод ва аз дигар гӯшаву канори Тоҷикистон хонаҳоро навор кардем. то охир тамошо кунед. адресҳоро дӯстони азиз бо диққат гӯш кунед. номерошонда баъд кадом хонае ки маъқул мешавад занг бизанед ва баъдан ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ якта лайк монед ва дар канали мо подписатсия кунед. мо бошем навора сар мекунем дӯстон. ба ҳамаи шумо тамошои фароғат. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, дорои 4 ҳуҷра ва масоҳати бениҳоят калони 6 сотиқ замин. анаи хонае мебинед дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, деҳаи Ҳасанобод. хоб нархи хона ба худаш арзанда 250 000 сомонӣ. хоб барои маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp ахири номерош 88 66 11 занг занед. ассалому алайкум, мардуми хонахар мега. хона срочна фурӯхта мешавад. ҳамаи шароитҳоро дора. роҳи ёвон рафтанда ҳамун тараф дар. хулас биёен аз пеш бинед. баня дора, ошхона ва ҳезумхона ҳам дора, подвал ва дегдонхона ҳам дора. ҳамаш хулас ҳастай. документҳо боша 100%. ҳозираша 250 000 сомонӣ мегем. муомилаи созам мекунем. нафарое ки харидори аниқ ҳастен занг занед. камтар маслиҳати хубам карда мешавад. муомила кунед дӯстон. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 8 сотиқ замин. хоб шаҳри Кӯлоб, территорияи Ҷаббор Расулов мега 180 000 сомонӣ. хона дар деҳаи Тиллоӣ дар болои ҳавз ҷойгир ҳастай. хоб дар хона медроен зиндагӣ мекунен. кадоме ки мегирад фақат даромада зиндагиро сар мекунад. об свет ҳастай. хоб 180 000 сомониш мегем. ремонтҳои хона ҳам чӣ хеле мебинен барои зиндагӣ кардан таппа тайёракай без ягон мақсад камбудӣ. хоб касоне ки харидори аниқ ҳастанд, рақамҳои ахираш 46 و 84 метавонед ҳозир занг бизанед. боз маълумоти бештарша аз соҳиби мулк бигиред дӯстони азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. ҳанамин хонае мебинед. ин хона дорои 3 ҳуҷра ва масоҳати 6 сотиқ замин ки бо нархи 265 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ватсапшон ахири номерош 54 72. хона дар деҳаи Навободи ноҳияи Файзобод ай. хона дар пеши мактаб. гирди хона чӣ хеле мақсад маълумай. забор гирифтагӣ, дарвоза дорад, 3 хона, 1 веранд, 1 подвал, ошхона, анҷумхона, тапакхона, ҳоҷатхона. хоб аз маркази ноҳия то хонара 3.5 километр роҳ масофа дорад. роҳ асфалт то пеши хонара 265 000 сомонӣ. ин хеле шароитҳо мақсад
каман, хеле нархҳо хати. худотон фикр карда бихаренаш. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаҳое ки навор мекунем дӯстон азиз, мардуми ютуб, адресҳоро бо диққат гӯш кунен. мо просто так навор намекунем. 6 ҳуҷра дорад ин хонаи фурӯшӣ, дорои 7 сотиқ замин, шаҳри душанбе, маҳаллаи маърифати 2 мега. бо диққат адресҳоро гӯш кунен. 280,000 сомон нарх. ватсапшона мондем, занг мезанен. хона дар маҳаллаи маърифати 2, поселкаи нав мега. ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай, камбуд нестай, дар наздикии шаҳр қарор дорад. 280 та мегем, савдош мекунем. боз каму беш краскаву корбори дигашам хулас мондагӣ ҳастай. муомила кунен. аз думи канали мо занг зада маслиҳат карда маъқул боша бренда бихаренш. хонаҳоатонро навор карда роӣ кунен. адресҳоро мода фақат дӯстон пурра роӣ кунен. ҳаррӯза хонаҳо аз канали мо иншоалло савдо мешавад ва дарши шумо роӣ кунен дӯстон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ҳамин Саудо ТВ фақат эълон мекунад дӯстон, медонен. мо фақат реклама мекунем. бисёре мега ки шумо чӣ ба гарантияи савдо наметен, абача худмонда мисол гаранти наметен то бегара ҳастем нестем. фақат мақсад кори мо эълон кардан. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав, селбури 1, 6 хона, 4 сотиқ замин, нарх 340,000 сомон бе чизи чорааш. мақсад бо чизу чорааш савдо ҳам мешава, маҳсия кунен. рақамҳои дастӣ ва 2 та рақами ватсап монд. мактаб, масҷид дора, об свет дора. хулас ҷои беҳтаринда қарор дорад. маълумоти пурра агар хоҳен, рақамҳои Русия дастӣ, рақамҳои Тоҷикистон дастӣ ва боз як рақами Тоҷикистон ватсап ва боз як рақами Русия ватсап дора. аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг занен. маълумоти пурра хоҳен, занг занен 340,000 бе чизи чорааш. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 2 ҳуҷра, дукомнатни квартира дар 4 этаж. хоб 2 комната квартира шаҳри Бохтар, Кушонёнда қарор дорад. хоб нархи квартира 240,000 сомонӣ. маълумоти бештар метавонед занг бизанен. фурӯшӣ ноҳияи Кушонён дар даруни хоб ноҳия қарор дорад. 2 ҳуҷрага, 4 этаж, 240 та. маълумоти пурра дӯстон занг занен. вақте ки дӯстони азиз хона рӯй мекунен, садқаи баъзет бамбарам ҳамин адресҳоро шуруъ рӯй кунен. ҳамин чанд квадрате, ҳамин ҳуҷҷат дора надора, мактаб, масҷид, мағоза дур наздикай, ҳамаша пурра карда рӯй кунен дӯстон. ин ҳамин яка мақсад адреса кам рӯй кард, хаб кам мондем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор. ранги як ака видеонавор кунен, ҳамин тамошобин роҳат кунада. нигоҳ кунен чӣ хел навор кардаем. доми валиш, доми 10 этажа, хона дар 4 этаж, 2 ҳуҷрагаи 54 метри квадратӣ ки бо нархи 450,000 сум савдо карда мешавад. 2 комната. маълумоти бештар ватсап ахираш 1432. об свет, постояно, мактаб. адресҳоро нигоҳ кунед чӣ хел зуд рӯй кардем. мактаб, садик, бозор дар наздикӣ мега. столовия ҳам ҳастай. хулос ҳамаи таомҳои туркӣ хулос мефурӯшанд мега. наздики хулос столовия ҳастанд. хоб ба суми ба доллар 11,000 доллар мегам гуфтагия мақсад. фақат аз сабабе ки бемор дорем, барои ҳамон 11,000 доллар лозим будааст. қадар нево ба даъво кардан мақсад мефурӯшем 11,000 дар корай. нархи квартира бошад 450,000 сомонӣ. рақамҳои ватсап 1432 ахир занг занем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 5 ошиёна, 58 метри квадратӣ, шаҳри Ҳисор ки бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 2 хонага, 5 этаж, 58 квадрат метр, доми тайёр, камтар муомилаи хубам карда мешавад. 300,000 сомонӣ.
ҳамин хона ба ҳамин нарх оё арзанда ҳаст ё ин ки нест дӯстон? ин хона дар Душанбе нест, дар Ҳисор ай. Фикротонро ҳатман нависонен. Мақсад оиди ҳамин хонае ки 300 та дар Ҳисор ки бо далши ремонт кардан дар кор ай. Лайкора монен, канали Саудо ТВ да подписатся кунен. Чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша рӯй кунен, реклама фурӯшта мегзорем дӯстон азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Мошинам рӯй кардан Hyundai Sonata ҳастае ки видеора камтар ускорид кардем бачаҳо. Дароз буд ба ҳам хотире ки ҳамаш бихунҷа. Шаҳри Душанбе, солаш 2014, объёмаш 2 коробка автомат гибрид мегам. 125 000 нарх. WhatsApp дасти номероша гузоштем. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 соли дига ҳуҷҷат. Кондисионер дора. Динамош мехона, гӯшод меҷма мега. Хоб мақсади гап ки 125 000 сомонӣ. маълумоти пурра оиди ҳамин мошин гирифтан хоҳед агар WhatsApp шонда метавонед муроҷиат кунед аз номи канали мо Саудо ТВ. Солаш 2014 будааст, ҳатто амо салафаношам накандиян. нави пачка мақсад. Занг занен, маълумоти пурраша аз соҳибмулк дастрас бикунем бача азиз. мошин хулас мега беҳад тозаҳай, кам гаштагиай. боз якчанд вариантҳои фурӯшиам дорад. алишиам вариантош ҳастай. ба хона хеле масалоқатиам дӯстон метавонен занг занем. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж дорои 47 метри квадратӣ. шаҳри Хуҷанд, 3 микрорайон, доми 12 мега. нархи хона 310 000 сомонӣ. срочна дуҳуҷрага квартира бояд чӣ мега дар ҳол савдо карда шавад. маълумоти пурра рақамҳои WhatsApp 1041 ахири номерои соҳибмулка ки оиди ҳамин квартира метавонед боз маълумоти бештарша дастрас бикунед дӯстон. сеюм микрорайон, шаҳри Хуҷанд, доми 12 будааст. 47 квадрат метрам. мақсад кам нест дӯстон. темболи дар Хуҷанд 310 000 сомонӣ. нигоҳ кунед дӯстон, хеле нархҳоам мақсад редка мешавад. чунки айни ҳол нарх навои хонаҳо бениҳоят рӯз то рӯз қимат рисай. тавсия метавонем ки бихарем. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, бозори Деҳқон, дуҳуҷрага, масоҳати 2 сотиқ замин ки бо нархи 680 000 сомон фурӯхта мешавад. WhatsApp-и номерош ахираш 2009. дар назди хона мактаби 77 ва 91 ҳастай. 4 тараф маҳкам, обу светаш проблема надора. документо 100%. бозору мағоза наздикай. хона худаш мега дар назди бозор. аптекаҳо мақсад ҳастай. ҳоҷатхона ва ҳамом якҷоя ҳастай. бо як склади дига ҳам дора. ремонти хона замонавӣ. хай касоне ки харидори серьёзӣ ҳастай. 680 000 сомон мегем. муомилаи созам карда мешавад. маълумоти бештар WhatsApp шунда ҳозир занг бизанен. бренда бихарем дӯстони азиз. хоб навор ки маъқул шида боша, ҳамин наворда як дона лайк монен ва дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатся кунен. рости гап ҳамин 10 рӯз мешавад ки наворомон лайкошон камай. чӣ хеле ки дастгирӣ дӯстон камтар шудасай. ба ҳам хотир чӣ қадар метавонед лайкҳоро бичиқед. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, бозорчаи Зарафшонда қарор дорад. 3 комната дорои 80 метри квадратӣ ки бо нархи 880 000 сомонӣ савдо мешавад. маълумоти пурра WhatsApp дастӣ ҳарча мондем.
об свет доимӣ дар наздикии 2 мактаб, поликлиника, поликлиникаи чордамега, беморхона инфексионӣ ҳастай, масҷиди мехкалон, аптека дар наздикиш, супермаркет, хулас ремонти хона 80%, канечкаи маштукаи 8. хуб, маълумоти бештар рақамҳои дастии 11 ахираш ёки ватсапаш 22 23 аз уми канали мо занг занен. хуб, чизе ки ёфтем, чизе рӯй кардем, ҳамаша навор кардем. лайкҳо рамонен, ҳами канали мо да дӯстон подписатсия кунен, хурсанд мешем. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунен, реклама ка фурӯш намегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.